Картошкаи шишта бировардиян. Себа бинан. 4 сум, нок 5 сум. Укробу, қаламфуру, болгари сирха бинан сезони вай чӣ мегӯн? Банка маҳкам кунӣ. Кани? Ҳама уже борошо тамом кардаги, ҳаво офтоби гарм. Ҳоли соат 9. Инҷа моҳӣ, мурғ. Ай моҳӣ, мурғо дида. Инҷа ҷои вай. Инҷа тухм буд. Тухм 25 сум. Ҳамна штет хола. Инҷа чой қоқи приздор буда. Ин приздорш ҳамина яка? Амур. Духи бошад, чӣ бошад? Салом дӯстони азиз, мо саҳар кати шанбе бозор омада будем. Имрӯз рӯзи шанбе. Хостем камтар харид кардан. Бисёр чи дар кор набуду, фақат ҳам помидору бодрингам хеле чизо, не ки омадем ки помидор нест. Мо камтар соат 9 омадем, уже помидор бозорда вообще неста. Баъд хай гуфтем вай мекунем. Дига чизомо нагирифтему, рафтаистем хона. Хона рафта авқот павқот карда монему. Вай кӯдако хонада. Имрӯз берун ҳам хел ҳаво гарм, ки динаам ҳамин аҳвол буд, имрӯзам хел аҳвол гармӣ. Ҳама хел раем хона пунои ҷамъ карда, порядок карда, кӯдако хонада, ҳама ҷои ҳоли титпит карда. Дӯстони азиз, инҷа ман каме картошкаву гӯшт, гӯшти мурғ кати тайёр кардам. Инҷо манам хеле аҳвол аз шанбе бозор помидорро чам додан. Ин помидорро ман хеле кам-кам безе барои вай хӯрок да мешад ва бодринг, чака тамом. Ва бо тарбузу ам хеле чизо. Сиёвуш вай беҳад ҳаво дам, чӣ хеле ки гуфтам, ман ози вай помидорҳоя ҷудо карда монам барои хӯрок, барои ҳам барои хӯрок, ҳам барои вай хӯрдан ҳаста алдараша гӯем, барои ҳамин хотир ҷудо карда монам шунам то авқот шудана. Чакҳоя низ об карда монам барои обед хушрӯҳак. Ва баъд аллакай соат 12 шудааста. Вай яке очамшон мебиён, гуфтамшона ки биёед. Неки намедонам, ҳоли мебиён, намебиён, худо медонад. Дара пӯшидам ки то ки бӯи авқот хона наравад, ки ба зур ҳамҷа истода ҳамун хӯрока тайёр кардам. Шавҳарама гуфтам ки гӯшти мурғ вай нагирен, ман бегӯшт авқот мекунам. Не, вай шумо худтон нахӯрен, кӯдако мехӯранд, дигарҳо мехӯранд. Гуфта бо маҷбур вай кардан гирифтан. Гуфтанам хел жарит кунем, ки шитоби кӯдако хӯранд гуфта, вай бо картошка кати алдараш пухтум, то ки як дег авқот шавад, ҳама каса хӯрем гуфта. Ман наметавонам ба фикр хӯрда, барои он ки ба зур пухтум шуна. Дӯстони азиз, бегоҳи рӯз шудай ва ман очам шуна гусел кардам. Вай очам аз сабабе ки худашон танҳо буданд, баъд гуфтам ки Нилуфарам хай барен, кати Нилуфар вай бо вай машғул мешанд, гӯем зиқ намешанд. Ва вақте ки Нилуфарро роҳӣ кардам, баъд гуфтам ки Нилуфар ғам натиян, очама зиқ накунанд, бо гуфта бекор роҳӣ кардам ша гуфта шитада. Вай зиқ намекардагистан Нилуфар момоша. Сиёвуш кати ду каса инҷа шистем, Сиёвуш нав гуфтам ки равад хоравад, барои он ки соат 9 шудааста. Ва вай чӣ мегӯянд, худаш абети беҳад кам хорафта буд, тез бедор шудак. Барои ҳамин бо тез хобонистам шуки, то ки хоб равад ва бо саҳари соати 6 қати нахезад, гӯем, умуман ана мехел. Ва имрӯзи дароз ман ҳамин очам ки ҳамҷида буданд, беҳад хурсанд шудам, ки очам омадам, барои он ки хела буд, ки наомада буданам, хе ба ҳазур нашида будем. Ва имрӯз омадан, хела шиштем, суҳбат кардем, гап задем, гӯем. Баъд ва видеоҳам накардам ва дидам, ки видео камака кардагӣ тамом. Бо шишта навҳози комментариҳоя ҳамаша хондам. Ва дӯстони азиз, дар комментария навистиянд, ки болои гилемда мемонен чизотуна. Ва чӣ хел гӯям, мешавад хатогӣ. Ин хатогӣ ман аллакай чанд борае мекунам, менависанд ҳама хел. Ва чӣ хел гӯям, бо як як ҳам хеле ваё мешавад, корро бо гашта гашта мешавад, аз сабабе ки кухнида ҳамин фақат столешница ҳастае, тамом, ягон стол нестае, ки то ки монда кората кунӣ. Ва заминда мумкин ки бисёре гӯянд, ки дастархон партоин. Якта дастархон партогӣ буду ва майдача монда буд. Ва вақте ки ман нон пухтам, ва чӣ хел гӯям, ҷо нашуд, гӯем. А банкҳоя ман, вай банкҳо тоза буданд ва ё бевай ман хел вай монда кашида будум, воронка монда кашида будум, банкҳо тоза буданд, фақат ки ман заминда монда маҳкам кардам, барои он ки болои столда неудобно ҳаста. Ва ваёро ман танҳо ҳамин нишон додаму тамом, гирифта вай полкада мондам. Вай банкҳои заминда намондам, ва фақат нонода болои, хайр, нонода болои дастархон буда. Аз сабаби ки ҳамин стол нестай, ҷои коркунӣ ҳамон ошхона барои ман кам астай, барои он ки ҷо пасуда мемонӣ, ягон чи мемонӣ, пур мешавад. Аллакай мехоҳӣ, ки як ҷои кушод бошад, калонтар бошад, ки ба ҳазур чизота вай кунӣ. Ноно унҷода намеғинҷидан ҳамаш. Барои ҳамин хотир заминда ман ҳама вақт ноное мемонам, ки то ки ҳам хунук шаванд, ҳам ҷоя иқа танг накунанд болои стола гуфта. Ана хел, дӯстони азиз, хайр, ман вай намекунам. Дар ҳақиқат ман хатогӣ кардагӣ ҳастам. Хатогии ман ҳамин, фақат заминда болои гилемда, гӯем. Ана мехел, хайр, иншоаллоҳ, бо гуфти шумо, ҳар дафъае ки шумо ба ёд мерасонед, ҳар дафъае ки шумо мегӯед, ман ҳаракат мекунам, ки ислоҳ шавам. Хай, ҳози ман намегӯм, ки ман вай, ман дар ҳақиқат ҳози беҳад тамбал шудагӣ ҳастам. Ман мегӯм, ки хушум намебиёд, рӯи рост, ки ҳамон кора карданда ё ки ягон чиза карданда. Ҳаракат мекунам, ки ислоҳ шавам, дӯстони азиз. Ва бо як кас ҳамин чанд бора менависад, ки ва ҳамин вай бисёр гап мезанем. Ҳамин аҳамият додам, ки як одами фақат менависад, ки шумо бисёр гап мезанед, фақат медуром, шумо ҳамин овози шумо мешунавам, асабонӣ мешавам. Хел, дӯстони азиз, охир чӣ дар кор худтона азоб дода, худтона ғам дода, ҳам гӯш мекунен, бо ҳам вақтона сарф карда шита менависен? Ман акун намехоҳам ҳамаи хафа кардам ва гуфтан, ки масалан нахоҳен, тамошо накунен ё ки хеле хеле. Ман фақат мегӯям, ки охир маҷбурӣ неста. Ман хоҳен нахоҳенам, ки ҳар влогда ман гап мезанам, фикрома мегӯм, гапома мезанам. Кори хона, ҳама уборка ҳам бошад, ман уборка мекунам, ҳар рӯз мегӯм, ё ки ҳамин чизе ки бошад, барои он ки ин кор бор чизи ҳамин вай хона манда маъқул ҳастай, ҳамон руфтану шудан. Ҳозирашда ки ман худама нишон наметиҳам видеоҳода, ҳанами хеле видеоҳо мешавад. Масалан, ман ҳами фақат ман ягон кунҷи хонае нишон метиҳам, ягон точкае нишон метиҳам. Лекин бо оянда, иншоллоҳ, ман вай бо ранги пештара бар ин чӣ хеле ки камераи дар дурӣ мемондаму пухтупазу кору уборкаву дига дига чизо ма мекардам, бо иншоаллоҳ насиб, ҳатман ҳам хел видеоҳо мешавад. Дӯстони азиз, шахсоне ки дастгирӣ мекунанд, суханҳои хуб менависанд, раҳмати калон барои шумо, ки шумо ҳастен. Ва комментариҳои шумои ман ҳар рӯз мехонам, беҳад ман хурсанд мешавам, ки дар ҳақиқат тамошобиноне ҳастанд, ки аз таҳти дил видеоҳоя тамошо мекунанд. Хоҳ ҳамон 1000 просмотр бошад, хоҳ 2000 просмотрам бошад, ки ман видео мекунам барои ҳамин шахсон, ки то ки ҳаваё чӣ хел гум, видеоҳои ман дида, каме ҳам бошам, 10 дақиқа вақтшон хуш гузарад, ман беҳад хурсанд мешавам. Ана михел, дӯстони азиз, боз як бор дигар раҳмат, ки тамошо мекунен видеоҳои моя. Лайк мондана фаромӯш накунен ва обуна набошед агар, ҳатман обуна шавед. Иншолло, бо оҳиста оҳиста ҳатман видеоҳои хуб, видеоҳои нағзтар мешавад. Акнун ҳамин кати влога ба охир расонем, дӯстони азиз. Имрӯза видео беҳад кӯтоҳ шуд. Чӣ хеле ки ман гуфтам, ман имрӯзи дароз кати очам шишта суҳбат кардем, гап задем. Ҳама хел беҳад нағз ҳастанд. Он шахсоне ки дур аз ватан ҳастанд, дур ай падару модарошон ҳастанд, илоҳим, шумо низ як рӯз не як рӯз пеши очаҷонатонда бошед, пеши очатонда ҳам шишта суҳбат кунед, барои он ки ягон кас кати одами хел шишта хушрӯ суҳбат намекунад, чӣ хеле ки очаш кати ё ки апаш кати, хоҳараш кати бошад, гӯем, умуман одами наздики худаш. Барои ман аз ҳама одами наздик, аз ҳама одаме ки ман ҳама гапама мегум, ҳама чиам мепурсам, ин очам ҳаста. Дигар ҳеҷ ка неста, гӯем, дар инҷа ман апа, хоҳар ёки вай надорам. Ман ҳамин чизе шавад, ман фақат очам, очам, очам. Як кас нависта, ки бисёри баъд шумо оча мегӯед. Худо ба ҳазорон бор шукрона мекунам, ки очам ҳастанд, очам сиҳат саломат ҳастанд. Барои ҳамин да рӯзаш шавад, ман миллион борам оча мегӯм. Барои ҳамин, дӯстони азиз, шумо низ ҳамихел бошен, шумо низ падару модаратонро қадр кунен. Дар як рӯз 10 борам бошад, як бор телефон карда пурсен, як бор оча гӯен. Ман боварӣ дорам, ки чӣ қадр хурсанд мешавам. Анам хеле, дӯстони азиз, агар ки ҳозир бо камтар дига бисёр агар дар бораи оча гап занам, гиря мекунам. Барои ҳамин хубтараш, ки вай влога ба охир расонем. Хайр, дӯстони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Ҳамеша худатона ва наздикони худатона эҳтиёт кунед. Хайр.